Ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. Нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборот телевизиони Тоҷикистон бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар. Манзуратон нигардонед. Имрӯз дар барнома бознашри китоби тоҷикон ва тақдими он ба ҳар як оилаи мамлакат идомаи мантиқии сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст иқдоми муҳим дар самти баланд бардоштани завқи сокинони мамлакат ва ҷавонону наврасон. аҳолиро мебояд ҷиҳати сарфакорона истифода намудани барқ аз роҳу усулҳои алтернативӣ истифода намоянд. истифодаи мақсадноки заминҳои назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Лағш. қарори раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи даъвати ҷаласаи панҷуми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум. мутобиқи моддаҳои 9 ва 42 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунам. ҷаласаи панҷуми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум 26 январи соли 2021 соати 9 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода шаҳри Душанбе 11 январи соли 2021. муҳимияти нашр ва дастрас намудани асари олими барҷастаи тоҷик Бобоҷон Ғафуров тоҷикон ин аст ки дар он маҷмӯи маълумоти таърихӣ, этнографӣ, лингвистӣ, бостоншиносӣ ва дигар бозёфтҳои гаронарзиши халқи тоҷик дар илм мукаммал таҳқиқ шудааст. китоби тоҷикон дар ҷамъияти сомии пӯшидаи нашрияти муосир бо истифода аз дастгоҳҳои замонавӣ чоп гардида ҳамчун тӯҳфаи арзандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба ҳар як оилаи тоҷик тақдим карда мешавад. дар нашриёти муосир ва калонтарин корхонаи полиграфӣ дар тоҷикистон ба ҳисоб меравад дастгоҳу технологияи муосир аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ворид гардида барои назорати доимӣ ва то марҳилаи ниҳоӣ аз чоп баровардани китоб беш аз 80 нафар мутахассис танҳо дар коргоҳи калони истеҳсолӣ ки дорои қариб 30 дастгоҳи муосир мебошанд ҷалб гардиданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Зоиршоҳи Тағоймурод. ҳар фарди бедордили миллат бояд омӯзиши таърихи халқи худро вазифаи муқаддас донад, аз гузаштаи пуршебу фарози он сабақ гирад ва бо корнамоиҳои фарзандони мардуми боҳимату кӯҳантамаддунаш шинос шуда онро ҳамеша дар хотир дошта бошад ва ҳадаф аз ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нашри навбатии асари мондагори аллома Бобоҷон Ғафуров тоҷикон низ дар ҳамин аст ки мардуми тоҷик аз хурд то бузург аз гузаштаи пурифтихори давлату миллати хеш огоҳ бошад. бо мақсади омӯзиши амиқи таърихи пурифтихори халқи тоҷик шоҳасари Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷиконро аз ҳисоби фонди президенти ҷумҳурии тоҷикистон чоп карда то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ аз номи роҳбари давлат ба ҳар як оилаи кишвар тӯҳфа намоянд. китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров ки бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чоп гардида ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба ҳар оилаи ҷумҳурӣ тақдим карда мешавад, таърихи қадимтарин, қадим, асри миёна ва давраи навини тоҷиконро фаро гирифта барои ҳар фарди ҷомеаи имрӯзу ояндаи давлату миллат дар шинохти миллати кӯҳантамаддуни тоҷик ниҳоят муҳим мебошад ки ин бешак дар заминаи мутолиаи ин шоҳасари таърихӣ имконпазир аст. китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров дар шакли нав бо сифати баланд ва созгор барои мутолиаи пиру барно аз нашр бароварда шудааст.
ҷамъияти саҳомии пӯшидаи нашриёти муосир яке аз корхонаҳои калонтарини полиграфӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар ин корхона бо истифода аз технологияҳои муосир шоҳасари Бобоҷон Ғафуров, қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон тоҷикон аз чоп бароварда мешавад, ки сифати хуб дорад. як бартарии нашри нави китоб мураттаб шудани он дар як ҷилд бошад, бартарии дигар сифати баланд доштани муқова ва саҳифаҳо инчунин ҳуруфи истифода гардида дар китоб аст, ки шахс дар вақти мутолиа хастагиро ҳис намекунад ва чашм низ осеб намебинад. китоби тоҷикон бо коғази хуб истифода мешаванд. хусусан коғазҳое ки дар китоби мо истифода мебарем, як қисмати китоб дохили китобро аз коғази монди истифода мебарем, коғази сафеди афсети меган монди истифода мебарем. бо як қисмати дигар муқовабандиашро бошад аз коғази ҷилонок, коғази ҷилонок қиматбаҳо истифода мебарем. тамоми навъи коре ки мо дар инҷа истеҳсол мекунем ҳамаш бо сифати баланд аз ҳамин навъи коғази монди истифода карда мешавад, ки коғази қиматбаҳои хуб мебошад. китоби тоҷикон дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи нашриёти муосир бо истифода аз дастгоҳҳои замонавӣ интишор мегардад. бояд зикр намуд, ки бо ин теъдод кам андар кам китобҳо мавриди нашр қарор гирифтаанд. шоҳасари Бобоҷон Ғафуров тоҷикон ки яке аз китобҳои бо арзиштарин ба шумор меравад, дар корхона раванди технологӣ аз чоп то бастубанд сурат гирифта истодааст. китоб дар 6 фасл мураттаб шуда фарогири 9 боб аз ҷумла 5 боб дар китоби якум ва 4 боб дар китоби дуюм мебошад. нашриёти муосир то охири моҳи октябри соли 2020 50 000 китобро аз чоп баровард. дар як басти корӣ метавонад то 10 000 барои як басти корӣ то 10 000 китоби тайёр ба истифода дода тавонад. фармоишҳое ки вобаста аз миқдорашон, яъне тираж меган дар соҳаи полиграфӣ, тиражи онҳо, миқдори онҳо агар ки аз 100 000 боло бошад, иқтидори корхона метавонад ки аз 10 то 15 навъи ҳамин 100 000-ро дар як сол ба истифода дода тавонад. боис фахри мост ки ҳам китоби тоҷикон дар корхонаи мо чоп мекунанд. мо кӯшиш мекунем ки ҳамина ба сифати баланд чоп кунем ва камтара кам бошад ҳамин худро дар ҳамин чопи ҳамин китоб мо расонем. ҳам сифати олӣ дорад технология, ҳам дар инҷо коргарои кор мекунанд ки мутахассиси баланд ихтисосанд, 10 15 то 20 сол таҷрибаи корӣ доранд. дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи нашриёти муосир ки калонтарин корхонаи полиграфӣ дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, дастгоҳу технологияи муосир аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ворид гардида барои назорати доимӣ ва то марҳилаи ниҳоӣ расидани китоб беш аз 80 нафар мутахассис танҳо дар коргоҳи калони истеҳсолӣ ки дорои қариб 30 дастгоҳи муосир мебошанд ҷалб гардиданд. барои зуд фарсуда нашудани китоб ва бемушкилӣ мутолиа намудани он, интихоби коғази босифат ва истифодаи таҷрибаю технологияи муосир муҳим мебошад. коғази афсетӣ, ранг ва дигар маводи зарурӣ барои чопи китоб аз Федератсияи Россия дастрас гардида, дорои сертификат ва сифати баланд мебошад. корхонаи мо аз ҳамо коғази, яъне фирмаи Монди ва Илим коғазҳоро истифода мебарем. коғази бисёр хуби замонавӣ аст, дорои сертификат мебошад. коғази сафеди ба стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ будан истифода мебарем. барои чопи китоби тоҷикон дар хатти истеҳсолӣ мутахассисони соҳа гузарониндани якчанд марҳиларо лозим мешуморанд, то оянда ба сифати китоб кафолат дода шавад. баъд аз гузаштани якчанд марҳила, санҷиш ва дигар корҳои муҳим барои мукаммал ва насб кардани муқоваи китоб мавод ба дастгоҳи махсус, ки вазифаи асосии он духти бо сифати китоб бо истифода аз ришта мебошад. дастгоҳи олмонӣ буда, соли бароришаш соли 2020 охирон тамғаи дастгоҳ Винтура MC200 мебошад. иқтидори мошини мазкур ки айни ҳол китоби тоҷикон, яъне шоҳасари бузурги қаҳрамон тоҷикон Бобоҷон Ғафуровро духта истодааст, бо риштаи махсуси пахтагин ва блоки китоб, яъне ки ҷузъе аз китобро ки духта ба истифода дода мешавад, фишурда ва бо сифати хуби замонавӣ
به استفاده داده می شوند. کتاب تاجیکان که از حساب حجم کتاب بزرگی به شمار می رود، در یک روز تا 2000-3000 کتاب دختر بعد دیگر روند پروسسی روان کرده می تواند. قابل قید است که هر کتابی که در ساحه پالیگرافی چاپ کرده می شود، سه مرحله اساسی استحصالی را پشت سر می کند. مرحله پیش از چاپ، خود چاپ و بعد از چاپ. فعالیت آرایشگر، صحیفه بندی، تیار نمودن قالب و بسته بندی از جمله روند دیگر چاپ کتاب به شمار می رود. کتاب تاجیکان در خط 11 استحصالی پوره از چاپ می براید. در این نقطه کارمندان شعبه نظارت تکنیکی صفت چاپ را مورد سنجش قرار می دهند. خصوصا کتاب تاجیکان عبارت از 20 روند مرکب می باشد که این 20 روند هر یک پی هم روند دیگر را پوره کرده باز به روند دیگر گذشته رفتن میگیرد تا آخرین روندی که بست و بند است، یعنی که خوش کرده میشد کتاب کنترل کرده میشد، بعد اون جزبندی بست و بند کرده به استفاده به فرمایشگر رسانده میشد. ارزش علمی این اثر بنیادی به نهایت بزرگ است و باباجان غفورов با زحمت چندین ساله خود ما و مردم جهان را با صحیفه های تاریخی رنگین ملتمان آشنا کرد. در شرایط کنونی، یعنی زمانی که هر فرد جامعه به خودشناسی و حفظ خاطره تاریخی خود بیش از پیش نیاز دارد، چاپ این شاه اثر و دسترس تمام مردم کشور گرداندن آن به گسترش احساس وطندوستی و افتخار ملی و بالاروی سطح معرفتناکی جامعه ما همه‌جانبه مساعدت خواهد کرد. اقدام مهمی که ذوق ساکنان مملکت و جوانان و نورسان را به کتابخانه از یاد کردن آثار و اشعار ادیبان کلاسیک و معاصر تاجیک زیاد نمود. این آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است می باشد که سال دوم است در اساس امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بین قشرهای گوناگون جامعه برگزار گردید. از ناحیه رشت نیز در این آزمون شماره معینی دوستداران ادبیات از بین قشرهای گوناگون جامعه اشتراک نموده مقامهای افتخاری را صاحب گردیدند. ایدگار محمود گزارش می‌دهد. آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است به مناسبت سزاوار پیشواز گرفتن جشن 30 سالگی استقلال کشور محبوب طی 2 سال است که برگزار می گردد. اشتراکچی آزمون فروغ صبح دانای کتاب است خواننده صنف 7 مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 37 دهه قلای جماعت دهاتی نودی ناحیه رشت منوره مرادова نیست. در آزمون مذکور در نامیناسیای سیوم از روی خواندن و از یاد نمودن آثار ادبیاتی بچگانه اشتراک نموده است. هرچند که من در دور جمهوری سزاوار جای نگشتم، راه افتاده نیستم، زیرا این مرا روح بلند میکند که من اولین بار شده به کتابخانه ملی رفتم و باز میخواهم که همین کتاب‌های خواندگیم را زیادتر کنم. این آزمون ناوابسته از سن و سال و کسب و کار میان قشرهای مختلف جامعه تکان جدی را به وجود آورده شهروندان را به مطالعه و دوست داشتن کتاب وادار ساخت. من با بسیار شاعرانی که کتاب‌هایشان را خواندم هم صحبت شدم، مثلا با لطافت کنجایف، عزیز، مجید سلیم و دیگرها. من به هیئت حکمان در آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است زیاده از 182 کتاب پیشنهاد نمودم که آنها 360 حکایه، 20 تزگویک و چیستان آن و 1600 بیت را تشکیل می‌دادند. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه‌های وادی رشت برای پیشرفت تعلیم و تربیت خوانندگان تمام شرایط‌های ضروری از جمله مکتب و صنفخانه‌های علاوگی ساخته به استفاده داده شدند تا نسل جوان صاحب کسب شده به خلق و وطن خود صادقانه خدمت نمایند. هر یک اقدام و تشبث از جانب پیشوای ملت محترم امام علی رحمان پیش گرفته می شود، نتیجه دلخواه به بار آورده از جانب اهل جامعه پشتیبانی یافته، اخلاص اشتراکچیان به کتاب و کتابخانه بیشتر گردیده. محض با وسیله آزمون مذکور جامعه بار دیگر رو به کتاب آورد. ایدگل محمود، دودرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. برگزار نمودن آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است که با اقدام به واسطه پیشوای ملت
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон солҳои 2019-2020 гузаронида шуд, боис гашт ки завқи сокинон бахусус наврасону ҷавонон ба китобхунӣ беҳтар гардида. имрӯз шумораи зиёди онҳо дар китобхонаи миллӣ барои мутолиаи китоб ҷалб шуданд. дар китобхонаи миллӣ шароити мусоид барои дӯстдорони китоб фароҳам оварда шудааст ки хонандаи китоб метавонад барои баландбардоштани савияи дониш ва ғанӣ гардонидани ҷаҳонбинии худ аз ин махзани дониш самаранок истифода барад. гузориши Бобокалон Амизода. ҳар нафаре ки вориди китобхонаи миллӣ мешавад бо дидани шумораи зиёди хонанда завқаш ба китобхонӣ дучанд мешавад. ба андешаи аксари ҷавонон роҳ овардани онҳо ба мутолиаи китоб ва китобхона маҳз баргузории озмуни фурӯғи субҳи доноии китоб аст ки бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2019-2020 баргузор гардид маънидон мешавад. дар китобхонаи миллии тоҷикистон шароити замонавӣ барои дӯстдорони каломи бадеъ фароҳам оварда шудааст ва ҳама рӯза сокинон барои баланд бардоштани савияи дониш ва ғанӣ гардонидани ҷаҳонбинии худ аз ин маҳзани дониш самаранок истифода мебаранд. 3 сол аст ки дар китобхонаи миллӣ аъзо ҳастам ва бисёртар мо ба китобҳои шоҳнома, таърихҳои тоҷикистон чӣ гуне ки аз рӯи муалlimҳо ба мо вазифа медиҳанд, мо онҳоро мехонем ва имрӯз шароит дар китобхона хеле беҳтар аст. гарм аст дар ҳавои зимистон. ман бисёртар ҳам муҳити хуб дорад дар хона не дар китобхона баъд аз дарсҳоям омада дарсҳоямро дар инҷо тайёр мекунам. қайд кардани ҳастам ки бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб баргузор гардид ва дар ин озмун бисёр шоҳҷоизаҳо пешниҳод шуданд ки ин боис шуд ки донишҷӯён ва дигар хонандагон ба китобхонӣ рӯ биёранд. толи 1 сол аст ки ман дар китобхона аъзо ҳастам. бештар китобҳои бадеӣ мехонем ба монанди саргузашти Собир, Одина, мактаби кӯҳна. вақтҳои холигиамро ба китобхонӣ сарф мекунам. дилхоҳ китобе ки имрӯз хонанда мехоҳад дар китобхонаи миллӣ дастрас мекунад. нисбати солҳои пештар шумораи хонандагон хеле зиёданд. боз ҳам барои ҷалби хонанда мо кормандон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дархостҳои ки аз тарафи хонандагон ба мо пешниҳод мешаванд расонем. эълон шудани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноии китоб аст низ дар тарбияи насли ҷавон ва роҳ овардани ин қишри ҷомеа ба адабиёту фарҳанг нақши муассир гузошт. баргузории озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноии китоб аст як оғози таҳаввулоти бузург дар олами маънавии мардуми кишвари тоҷикистон аст. чунки дар давоми солҳои 2019 ва 2020 барои иштирок кардан дар ин озмун теъдоди зиёди мардуми кишвар боз рӯй ба китоб ва китобхона овард ва бори дигар ин озмун исбот кард ки тоҷикон аз қадимулайём китобхон буданд, китобхон ҳастанд ва китобхон хоҳанд монд. дар воқеъ китоб манбаи илму дониш, сарчашмаи дарёи ақл, маъзани фарҳанги миллӣ, пояи тамаддуни ҷаҳони мутамаддин ва калиди дари ганҷи сухан аст. Бобокалон Амизода, Ҳафизуллоҳ Саъдуллоҳ, мақсади мақсад, Ахбор. имрӯз дар ҷаҳон яке аз соҳаҳои муҳими бо шуғл фаро гирифтани аҳолии қобили меҳнат, баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум, рушди дигар соҳаҳои хизматрасониву истеҳсолӣ, инчунин муаррификунандаи таъриху фарҳанг, табиат ва анъанаҳои миллӣ соҳаи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. дар дораи ҳадафҳо ҷиҳати тараққӣ додани соҳаи сайёҳӣ, муаррифии шоистаи имконоти соҳа ва фарҳангии миллӣ дар арсаи ҷаҳонӣ ва ҷалби ҳарчи бештари сармоя ба инфраструктураи сайёҳии Тоҷикистон, солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шуд. гузориши ҳамкорони мо. эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ имконият барои муаррифии бештари мавзеъҳои сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ маҳсуб меёбад. барои дар амал татбиқ намудани ҳадафҳо дар ин самт дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои зарурӣ марҳила ба марҳила роҳандозӣ мегардад. солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ тақвият дар самти рушди сайёҳӣ, муаррифии бештари ҳунарҳои мардумӣ ва ба ин васила боло бурдани иқтисоди миллӣ мебошад. тавсеяи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар рушди иқтисоди миллӣ
заминаи мусоид гузошта боиси беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ гардид. сохта ба истифода додани коргоҳҳои дузандагӣ, ташкилу баргузории озмунҳо бо иштироки бонувони шаҳру ноҳияҳои мамлакат, рушди ҳунарҳои мардумӣ дар деҳот далели ин гуфтаҳост. воқеан баргузории озмунҳо миёни аҳолӣ бахусус ҷавондухтарон барои эҳёи дубораи ҳунарҳои мардумӣ заминаи мусоид фароҳам овард. эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ аз аввали солҳои истиқлоли давлатӣ мавриди таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат қарор дорад. дар заминаи имтиёзҳое ки барои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пешниҳод гардидааст, ҳунармандону соҳибкорон ба фурӯши маҳсулоти пашмӣ, пахтагӣ, абрешим ва гулдузиву зардузӣ машғул буда барои беҳтар намудани сатҳи рӯзгори худ шароит муҳайё месозанд. дар шаҳраку деҳоти мамлакат инфраструктури соҳа барои ҷалби занону духтарони хонашин ба омӯхтани ҳунарҳои мардумӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. бофтани атласу адрас, сабадбофӣ, духтани либосҳои миллӣ ва дигар ҳунарҳои қадимаи мардуми тоҷик боз ҳам инкишоф ёфт. ҷумҳурии Тоҷикистон бо табиати биҳиштосо, кӯҳҳои барфпӯш, манзараҳои дилфиребу мафтункунанда ва дарёву чашмаҳои мусаффо имкониятҳои зиёди сайёҳиро доро мебошад. рушд кардани сайёҳӣ имкон фароҳам овард ки сайёҳии дохилӣ аз ҷумла экологӣ, кӯҳнавардӣ, шикор ва ғайра ба пешравиҳои назаррас ноил гардида ва дар заминаи он вориди сайёҳони хориҷӣ ба кишвар ба маротиб афзоиш ёфт. имрӯзҳо масъалаи рушди сайёҳӣ ва инфраструктури он яке аз омилҳои муҳими рушди сайёҳии байналмилалӣ ба шумор меравад. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиду муосир барои қабули сайёҳон ва хизматрасонӣ барои онҳо дар маҳаллаҳо корҳои муайян ба анҷом расидааст. манушери сулаймон, мақсади мақсад, ахбор. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бештар аз 98% шахсони ба бемории COVID-19 мубтало гардида шифо ёфтанд. аммо ин маънои онро надорад ки шаҳрвандон нисбат ба риояи гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ бетаваҷҷӯҳ бошанд. агар шаҳрвандони мамлакат гигиенаи шахсиро ҳамарӯза риоя намоянду ҳангоми гаштугузор дар ҷойҳои серодам, нақлиёти ҷамъиятӣ, бозор ва ғайра аз ниқобҳои тиббӣ истифода карда масофаи иҷтимоиро ба инобат гиранд, ҳамон қадар хавфи паҳншавии бемории COVID-19 аз байн меравад. шарҳи муфассали мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон. пешгирӣ кардани ҳама гуна бемориҳо аз табобати он осонтар аст, мегӯянд мутахассисони соҳаи тиб. имрӯз то кадом андоза шаҳрвандони мамлакат гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятиро риоя мекунанд? бештар ба масъалаҳои тозагӣ ва масъалаҳои беҳдоштӣ, яъне гигиенаи шахсӣ аҳамияти зиёд диҳанд. ба ин дохил мешавад пӯшидани ниқобҳо, ҳангоми салом кардан дар масофаи 2 метр, на кам аз 2 метр бояд бошанд, бӯса кардан, оғӯш кардан мумкин нест. дастҳоро ҳар бор дастҳоро бо об ва собун шустан лозим, дастҳоро дар муддати на кам аз 20 сония шустан лозим аст. табибон роҳҳои зуд паҳн гардидани ҳама гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷумла COVID-19-ро пеш аз ҳама дар риоя накардани қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ медонанд. илми тиб исбот кардааст ки гигиена ду омили асосӣ дорад: муҳити атроф ва муқовимати организм. агар муҳити атроф тоза бошад, хавфи авҷ гирифтани бемориҳои сироятӣ кам гардида шахс метавонад саломатии худро ҳифз намояд. табибон ба сокинон тавсия медиҳанд ки ҳар рӯз бояд шахсдастони худро бо собун ва дигар хокаҳои шустушӯӣ шуста, гигиенаи шахсиро ҳатман риоя намоянд. дар марказҳои савдо, дар бозорҳо, дар нақлиётҳо ҳатман ба таври такрорӣ ҳам бошад, бояд ҳаминро гуфта гузарем ки ҳатман аз маҳлулҳои антисептикӣ ҳар як шахс бояд дар ҷайби худ дошта бошад. ниқобҳои яккаратае ки камтар аз 2 соат истифода кунанд ва худи фурӯшандаҳо ҳам ҳатман дастпӯшакҳои яккарата дошта, ниқоб дошта, онҳо ҳам аз маҳлулҳои антисептикӣ истифода баранд ва пеш аз дохил шудан ба марказҳои савдо ё ба бозору нақлиётҳо ҳатман пеш аз даромадан ва пеш аз баромадан бо маҳлулҳои антисептикӣ дасти худро, ҷуздонҳои худро, масалан ҳар он чизе ки дар даст доранд, ҳамаи онро бояд безарар гардонанд. аз рӯзҳои нахустини хуруҷ кардани бемории COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ҳифзи солимии ҷомеа ва интиқол наёфтани бемории коронавируси нави COVID-19 тадбирҳои пешгирикунанда
پرزور کرده شدند. طبیبان راه‌های از همه آسان و مهم پیشگیری از سرایت‌یابی و انتقال نیافتن بیماری سرایتی کووید 19 را تنها در رعایت حتمی گیگین شخصی و جمعیتی معنی داد می‌کنند. هرچند سطح معرفت‌ناکی و آگاهی ساکنان جهت رعایت گیگین شخصی بلند برداشته شود، همان قدر سطح گرفتاری به بیماری‌های سرایتی هم کم می‌گردد. برای پیشگیری همین بیماری خوب میشد در جایهای جمعیتی استفاده بردن از نقاب‌ها، محلول‌های بی‌ضررگردانی، آنتیسپتیک‌های مخصوص استفاده برند. شخصانی که به کار میروند پیش از وارد شدن به کارخانه از آنتیسپتیک هایی که بی‌ضرر گردانیده می شود استفاده برند. در جای اول گیگین شخصی را باید رعایت کنند. مثلا گیگین شخصی چی را ما در نظر داریم؟ تست شستن دستان، استفاده بردن از نقاب ها و آنتیسپتیک های بی‌ضرر گردانی استفاده برند خوبتر می شود. رعایت گیگین شخصی برای همه طبقه جامعه کلانسالان و خردسالان حتمی می باشد، زیرا همه گونه بیماری های سرایتی از رعایت نکردن گیگین شخصی به ارگانیسم انسان می گذرد. بیهوده نگفتند سلامتی هر شخص در دست خود اوست. بی‌طرفی و نادیده گرفتن قاعده های بهداشتی از جانب شهروندان می تواند سببگار دوباره خروج کردن بیماری کووید 19 گردد. نوریدین قربان، معروفی عبدالله، برای برنامه اخبار. استفاده مقصدناک نیروی برق زمینه‌گذاری رشد ساحه انرژتیک مملکت و تامین منتظم ساکنان با برق میباشد. در ناحیه تاجیک‌آباد با مقصد استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق، ذخیره انگشت، هیزم و دیگر مواد سوخت، کارهای ترغیباتی و تشویقی تقویت بخشیده می‌شود. گزارش در این خصوص. таври таҷрибаҳо собит месозанд бо фарорасидани мавсими сардӣ талабот ба нерӯи барқ зиёд мегардад. бо мақсади истифодаи мақсадноки нерӯи барқ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи тоҷикобод корҳои ташвиқотию тарғиботиро миёни аҳолӣ ба роҳ мондааст. сокинони ноҳияи тоҷикобод моҳияти дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро оид ба сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ба хубӣ дарк карда, имрӯзҳо ангишт ва дигар маводи сӯхтро ба таври зарурӣ захира карда, нерӯи барқро танҳо барои рӯшноӣ ва тамошои оинаи нилгун истифода мебаранд. шумораи муштариён дар ноҳия 8011 муштариро ташкил медиҳад. дар як шабонарӯз 95000 киловатт соат нерӯи барқро қабул мекунем, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта қариб 36000 киловатт соат кам мебошад. ҷамъоварии маблағи қувваи барқ бошад дар сатҳи хуб соли 2020 ҷамъбаст гардид. сокинони ноҳияи тоҷикобод бо пешкаҳои аловӣ корхонау ташкилотҳо ба лампаҳои камасраф гузаштаанд. мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ба буҷаи ҳар оила ва давлат манфиат оварда ба рушди соҳаи энергетикаи мамлакат замина мегузорад. мо ҳамаи занҳо хурду хӯрокмона дар печка мепазем, ҷомашӯӣ ҳамаи онро ба оби ҷӯше ки болои печка мо як хона да гарм алов мекунем, 3-4 хонаи мо гарм мешава. мо занҳо, мо модарҳо агар бо эҳтиёт кор кунем, фоидаи мо занҳо барои фарзандомон, қувваи барқе ки мо пули ура камтар метиҳем, боқимонда маблағе ба даст меорем, онҳоро дар сарфаи донишомӯзии фарзандомон сарф мекунем. мо занҳо агар сарфа накунем қувваи барқро, кӣ мекуна? аз занони тамоми ҷумҳурӣ эҳтиромона хоҳиш мекунам ки қувваи барқро ба сарфа истифода баранд барои фоидаи хонаи худшон. мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи он собитгарӣ доштани маърифат ва ҳисси баланди худогоҳию худшиносии ҳар як шаҳрванд мебошад. аз ин рӯ сокинони ноҳияи тоҷикобод бо дарки баланди худшиносию худогоҳӣ дар самти самаранок истифода бурдани нерӯи барқ дастовардҳои худро афзун мекунанд. сокинони ноҳияи вахши вилояти хатлон вобаста ба вазъи таъминоти нерӯи барқ дар мамлакат бо маданияти баланди шаҳрвандӣ дар истифодаи нерӯи барқ муносибат менамояд. дар деҳоти ноҳия корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад, то ки маърифати сокинон дар самти истифодаи барқ баланд бардошта шуда, ҳамчунин сокинон аз дигар манбаъҳои алтернативии сӯзишворӣ дар рӯзгор истифода менамоянд. гузориши ҳамкорони мо.
сокинони ноҳияи вахш бо дарки дурусти масъулияти шаҳрвандӣ нисбат ба муроҷиатномаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамовозӣ намуда ҷиҳати истифодаи сарфакоронаи он талош менамоянд. тавре мушоҳида мегардад сокинон барои бе мушкилӣ гузаронидани фасли зимистон омодагӣ гирифта баробари анвои ғизоӣ ҳамчунин ангишсанг ҳезум ва дигар маводҳои лозимаро захира карда имрӯзҳо аз он барои таъмини эҳтиёҷоти рӯзгордории худ истифода менамоянд. имрӯзҳо баҳри сарфакарона истифода бурдани қувваи барқ аз ҳама шароиту имконатҳо истифода бурда истем. ғайр аз ин имрӯзҳо мо аз печгоҳҳои аловӣ хуб истифода бурда истем. имрӯзҳо дар ноҳияи вахш аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда дар ҳамаи ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот миёни мардум тадбирҳои фаҳмондадиҳиро бештар намудаанд. тибқи иттилои масъулин аҳли ҷомеа зарурати сарфакорона истифода бурдани барқро дарк намуда асосан онро барои равшанӣ ва дигар эҳтиёҷоти зарурӣ ба кор мебаранд. асосан бонувон ки бештар корҳои рӯзгордориро анҷом медиҳанд дар истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ масъулияти бештар зоҳир намуда бо истифода аз маводҳои сӯхти захираkardaашон омода намудани нон хӯрок ва гармии хонаро тариқи печҳои аловӣ бо истифода аз ҳезуму ангишсанг таъмин менамоянд. мо дар кам зимистон шид ҳами ҳезум истифода мебарем. ғузапая мо қувваи барқ истифода намебарем, барои фақат хона дар рӯшанида. Дигар дар печка чоймон овомон ҳамамон дар печка мешавад. Хамирмона нунмона дар чакдон. уҷа ҳам пая медозем, нун мепазем. мушкилӣ надорем. тавре сокинони ҷамоати деҳоти тоҷикобод иброз менамоянд имрӯз ҳамаҷониба ҷиҳати амалӣ намудани муроҷиатномаи ҳукумати кишвар омода ҳастанд ки дар кору рӯзгорашон баҳри истифодаи босамари нерӯи барқ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд. сокинони ноҳияи вахш дар баробари сарфаи нерӯи барқ ба истифодаи самараноки заминҳои назди низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда онро оқилона истифода менамоянд. тавре мушоҳида мегардад худойқул аланазаров сокини ҷамоати деҳоти ваҳдат дар қитъаи наздиҳавлигии хеш дар 4 марҳила сабзавоту зироатҳои гуногун кишт карда ҳосили фаровон бардоштааст. заминҳои наздиҳавлигӣ мо самаранок истифода мебарем. инами заминҳои дидестен мо аввал картошка корида будем, баъди картошка коридан бо донмакка коридем. ина донмакка гирифтам пас дар фасли зимистонам холӣ намона гуфтам уна як қаторда гашниш укроп пиёз сирпиёз ҳами чизора бо коридем. ҳами зиминомона ҳами сол 12 моҳ ҳаракат кардем ки ҳосил бигирем. ҳами оилаи худмона ҳами бюджетша мустаҳкам кунем, бозор камтар бирему ай хона бигирем ҳама чизора. бояд гуфт ки ба ҳамин тартиб дигар сокинони деҳотҳои ноҳияи вахш дар истифодаи дурусти нерӯи барқ ва ҳамзамон баҳри истифодаи мақсадноки ҳар порча замини дар ихтиёр дошта масъулияти баланд эҳсос намуда барои беҳбуд бахшидани сатҳи некоаҳолии хеш талош доранд. худойдоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи вахш, барои барномаи ахбор. дар дораи ташаббусҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе инфраструктураи пойтахт марҳила ба марҳила такмил дода шуда бунёди гулгашту хиёбонҳо бо намои муосир ва мутобиқ ба талаботи замони муосир оро дода мешаванд. имрӯзҳо дар дораи иқдоми шаҳри сабз аз ҷониби ташкилоту муассисаҳо ва сокинон тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ вусъат дода мешавад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар доираи иқдоми созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати сабзу хӯрамгардонии кишвари азизамон ва сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби роҳбарият ва ҳайати шахсии агентии назорати маводи нашъавари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон маъракаи ниҳолшинонӣ баргузор карда шуд. бо ин мақсад дар назди бино ва майдончаҳои варзишӣ ба агентӣ вобаста карда шуда воқеъ дар кӯчаҳои фирдавсӣ ва мирали 126 ноҳияи фирдавсӣ инчунин дар кӯчаи хоразмии ноҳияи синои шаҳри душанбе амалӣ карда шуда як қатор ниҳолҳои арча шинонида шуд. ҳамчунин имрӯз кормандони агентӣ бехи ниҳолҳои дарахтони ороишию ҳамешасабзро дар маҳаллаҳои мазкур ва гирду атрофи биноҳои маъмурии агентӣ нарм карда ба тозаву зебо ва ободии гулу ниҳолҳои атрофи он машғул гардиданд. дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат маъракаи ниҳолшинонӣ бо маром идома дошта сокинон аз мусоиди обу ҳаво самаранок истифода намуда ҳарчи бештар ниҳолҳои мевадиҳанда ва ороишии ҳамешасабз мешинонанд.
чунки шинондаи ниҳол дар ҳамин мавсим мусоид буда сабзиши онҳо дар оянда кафолат дода мешавад. аз ҷумла бо мақсади сарсабзу хуррам намудани кӯчаву хиёбонҳо ва шинондаи ниҳолҳои дарахтони оришӯи сояфкан дар мавсими имсола дар ноҳияи рӯдакӣ низ аз ҷониби масъулин ва аҳолӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар ҳамин замина имрӯз бо ҷалби сокинони ҷамоати деҳоти гулистони ноҳияи рӯдакӣ аз ҷониби агентии хоҷагии ҷангал бо тавсии мутахассисон тариқи ҳашарҳои дастаҷамона дар шафади шоҳрои душанбе ваҳдат ва талу теппаҳои ҳудуди шоҳро зиёда аз 1000 адад ниҳолҳои ҳамешасабзу соябкан шинонда бо ин васила дар тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист сами худро гузоштанд. то имрӯз дар талу теппаҳои шоҳро душанбе ваҳдат дар хоҷагоҳи деҳқонӣ 4543 бех ниҳолҳои соябкан шинонда шуд ки дар ин сасна туя ва марҷабел мебошад. мо иқдом гирифтем ки ин корро дар талу теппаҳо иқдом диҳем. бояд гуфт ки имрӯз аз ҷониби мутахассисони соҳаи кишоварзӣ барои тарзи дурусти шинондаи ниҳол ва нигоҳубини он дастурҳои зиёд омода шудааст ки шаҳрвандон бевосита метавонанд аз он истифода намоянд. риояи қоидаи махсуси ниҳолшинонӣ ва аз рӯи тавсии мутахассисон амал намудан имкон медиҳад ки ниҳоли дарахтони шинондашуда хуб нашунamo ёбад ва ин омил дар боз ҳам зебову сарсабз гардидани муҳити атроф замина фароҳам меоварад. кормандони таҷҳизоти муассисаҳои ноҳияи рӯдакӣ чунин ҳашарҳои ниҳолшинониро дар дигар кӯчаву хиёбонҳои ноҳия идома медиҳанд. бобокамол амизода, мақсади мақсад, ахбор. дар ноҳияи лағш сокинон заминҳои кишти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва наздиҳавлигиро мақсаднок истифода бурда маҳсулоти гуногуни кишоварзиро захира намуданд. картошка, сабзӣ, пиёз, себ, биринҷ, лӯбиё, шарбат ва афшураи маҳсулоти кишоварзӣ имрӯзҳо дар амбор ва манзилҳои истиқоматии сокинони ноҳияи лағш фаровон аст. самандар искандарзода гузориш медиҳад. ноҳияи лағш яке аз ноҳияҳои аграрист ки дорои дастовардҳои хос мебошад. муваффақияти асосии заҳматкашони ноҳия истифодаи оқилонаи замин буда пайваста дар тамоми бахшҳо ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. рушди бемайлони иқтисодӣ ва амнияти озуқаворӣ ки дар навбати худ ҳадафи муҳиму стратегии кишвар аст аз роҳандозии мақсаднок ва истифодаи пурсамари соҳаи кишоварзӣ вобаста мебошад. мо захираҳои худро барои зимистон барои пур намудани бозорҳои шаҳри душанбе амихел амбуруда пур мекунем, ҳам картошка ҳам себор. ҳар як деҳқон заминро мақсаднок истифода барон барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии худшон. ин бахши муҳим дар таъмини ҳадафи муҳими ҳукумати мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ, муҳайёсозии ҷойҳои нави корӣ дар деҳот, рушди иқтисодиву иҷтимоии деҳот ва дар маҷмӯъ пешрафти иқтисодии маҳал нақши калидӣ мебозад. айни ҳол аз ҳисоби умумии аҳолии ноҳия аксар бо корҳои хоҷагидорӣ машғуланд. ин имкон медиҳад ки дар бахши кишоварзӣ тамоми самтҳои зироаткорӣ пурсамар истифода шавад. дар соли 2020 аҳли заҳмати ноҳияи лағш 101741 тонна картошка истеҳсол намуданд ки нисбати соли 2019 зиёд мебошад. то имрӯз аз ноҳияи лағш беш аз 75 000 тонна картошка содирот карда шудааст. барои кишти мавсими соли 2021 бошад хоҷагидорони ноҳия 10475 тонна картошка захира кардаанд. дар ноҳияи лағш хоҷагиҳои деҳқонӣ ва мардуми ноҳияи лағш дар майдони 5680 гектар кишти картошка гузарда шудагӣ аст ки ҳисоби миёнаи ҳосилноки қариб 210 сентиметр ташкил медиҳад. ин ҳам бошад дар назди чашмаҳо дар заминҳои чарогоҳе ки об меомад дар ҳамино ҷое ки ҳамин техника мегашт кишти картошка гузарда шудааст. имсол 40% дигар кишти картошка зиёд карданӣ. мақсаднок истифода гардидани заминҳои саҳроию наздиҳавлигӣ ва истифодаи роҳу усулҳои муосири парвариш ба рушди бемайлони соҳаи кишоварзӣ замина гузошта ноҳияи лағш бо хоҷагидорону кишоварзонаш дар самти ба даст овардани ҳосили баланд шӯҳратёр гаштааст. мо барои оилаи худмонамӣ захираҳо мекунем. мо ки меҳнат ки кардем баъзрои зимистон захира карда будем бемушкилӣ истифода бурда мешавад ба оилаи худмон. анборҳои пур аз захираи маҳсулоти кишоварзӣ собитгари заҳмату талошҳои сокинони меҳнатқарини ноҳияи лағш буда имрӯзҳо сокинон аз самараи дастранҷи худ бе ягон мушкилот истифода мебаранд. дар маҷмӯъ хоҷагидорону кишоварзони ноҳияи лағш ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ ва саҳм гузоштан дар яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ ҳар қитъа заминро мақсаднок истифода намуда талош доранд ки бо ба даст овардани ҳосили баланд шӯҳрати ин ноҳияи кишоварзиро боз ҳам баланд бардоранд.
самандар искандарзода, маъруфи абдулло, меҳрулло муродуллозода, ахбор. вобаста ба зарурати истифодабарӣ аз хизматрасонии почта ва бо мақсади ба танзим даровардани хизматрасониҳои поштавӣ қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри душанбе ба тасвиб расидааст. иҷрои қарори мазкур дар ноҳияи исмоили сомонӣ мувофиқи нақша амалӣ карда мешавад. гузориш дар ин хусус. қуттиҳои почта аз рӯи тартиб дар даромадгоҳи бинои истиқоматию ғайриистиқоматӣ насб карда мешавад. қуттиҳои почта баъд аз андозагирӣ дар ҷои муайян дар баландӣ 1 метру 70 сантиметр насб карда мешавад ва сипас мувофиқ ба миқдори хонаҳо рақамгузорӣ шуда калиди он ба соҳибхона супорида мешавад. қуттиҳои почта як шакл ва як ранг буда андозаи муайян доранд. насби чунин қуттиҳо дар биноҳои истиқоматии нав ва инчунин мавҷуда пешбинӣ гардидааст. лоиҳаи ангоравии қуттиҳо аз тарафи сароёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри душанбе омода мувофиқа ва тасдиқ карда шудааст. мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии манзилхизматрасонии рақами 2 ноҳияи исмоили сомонӣ барои иҷрои қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри душанбе бо тартиб додани нақшаи кории назаррас дар чандин биноҳои баландошиёнаи ҳудуди маъмурии худ қуттиҳои почтаро насб карданд. то имрӯз мо дар ҳудуди ноҳияи исмоили сомонӣ насби наздики 800 хонаро дар кӯчаҳои пушкин, хонаҳои 2, 4, 6, 8 дроб 13, теҳрон 32, шота руставели 11, бухоро 40, 10 дроб 1, якм гузаргоҳ бухоро хонаи 10, шотемур 57, бохтар 46 ва гурминҷ завқибеков дар маҷмӯъ наздики 800 ҳуҷра, аниқтараш 768 ҳуҷраро қуттиҳои почта насб кардем. ҳамакнун соҳибмулкони биноҳои баландошиёнаи ноҳияи исмоили сомонӣ аз ҷумла бинои истиқоматӣ дар кӯчаи Шоҳ Темур бо 176 ҳуҷра ва дар кӯчаи Пушкин 9 каср 13 бо 36 ҳуҷра дорои қуттиҳои почта мебошанд, зеро насб ва рақамгузории қуттиҳои почта дар ин биноҳо ба анҷом расидааст. қуттиҳои почтае ки имрӯз мо дар биноҳои истиқоматӣ насб карда истодем, ин қуттиҳо бо сароёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри душанбе мувофиқа карда шуданд, яъне ки аз рӯи ҳаҷм, шакл, ранг, андоза бояд ки ҳамашон ягона бошанд. яъне фарз кунем дар ноҳияи Сино, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар кадом як кӯчае ки набошад бояд ки фарқияте надошта бошанд. тибқи талаботи меъёрҳои шаҳрсозӣ аз ин пас ҳар манзили истиқоматие ки мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад бояд дорои таваққуфгоҳи нақлиётӣ, майдончаи бозии кӯдакон, инчунин қуттиҳои почта ва дигар иншооти ёрирасон бошад. дар қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри душанбе омадааст ки комиссияи давлатии қабули иншооти сохтмонаш анҷом ёфта ҳангоми қабули бинову иншоот бояд мавҷуд будани қуттии почтаро ба инобат гирад. мо хеле хурсандем ки бо аз нав қуттиҳои почтаро барқарор кардан ба мо осонтар мешавад. вақте ки мо дар хона нестем, назоратчӣ мебияду огоҳномаи моро дар ҳамин почта мемонад, мо гирифта пардохтро иҷро мекунем. насби қуттиҳои почта дар тамоми биноҳои баландошиёна ва ҳавлиҳои истиқоматии шаҳри душанбе ба маротиб сатҳи хизматрасониҳои коммуналиро беҳтар менамояд. соҳибмулкони биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматӣ новобаста аз шакли моликият вазифа доранд ки ҷиҳати иҷрои талаботи қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри душанбе тадбирҳо андешанд. манушери сулаймон, мақсади мақсад, ахбор. дар ноҳияи қубодиён тибқи нақша бахшида ба ҷашни 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ баробари дигар самтҳо ба соҳаи маориф низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида дар соли 2020 бо саҳми бевоситаи падару модарон 26 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. гузориш аз ноҳияи қубодиён. дар ноҳияи қубодиёни вилояти хатнон бо назардошти зиёд гардидани шумораи хонандагон ва дар ин замина пайдо шудани эҳтиёҷот ба ҷои нишаст дар муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии кумитаи падару модарон ва соҳибкорони маҳаллӣ бинову синфхонаҳои иловагӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад.
дар ин самт тибқи нақша чорабиниҳои созандагӣ ва бунёдкории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба истиқболи ҷашни 30-умин солгарди истиқлоли давлатии кишвар дар назди муассисаҳои таълимӣ бунёди 66 адад синфхонаҳои иловагии таълимӣ дар назар дошта шуда буд ки то имрӯз як қисмати онҳо сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд. бо дастгирии падару модарон 26 синфхона иловагӣ ба истифода сохта додем ва боқимонда муассисаи таълимии сохтмон идома дорад. бунёди бинои иловагӣ иборат аз 3 синфхона ва утоқи муаллимон дар назди муассисаи таълимии умумии рақами 51 ноҳия бо саҳми сокинони маҳал метавонад барои чанд соли дигар мушкилоти норасоии ҷои нишастро бартараф намояд. шумораи хонандагон зиёд шуда истодааст ҳамасола ва ҷои нишаст намерасиданд. барои ҳамин бо ташаббуси мардуми маҳаллӣ тасмим гирифтем ки 3 синфхонаи иловагӣ ва як утоқи корӣ сохта ба истифода диҳем то мушкилоти ҷои нишаст бартараф шавад. ба иттилои масъулин дар доираи эълон гардидани солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аҳли ҷомеа дар деҳу рӯстоҳо баробари дигар иншооти хоҷагии халқ ҳамзамон ба соҳаи маориф низ тавассути саҳмгузории дастаҷамъона асосан дар самти бунёди синфхонаҳои иловагӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд. мо 2 синфхона ва 2 утоқи корӣ сохта истодаем. ҳозир сохтмон то бомаша тайёр шуданд. мо ният дорем ки дар оянда то ҳамин соли таҳсили 2021-22 сохта ба истифода диҳем. ба ҳамин тартиб раванди корҳои бунёдкорӣ дар деҳоти дурдасти ноҳияи қубодиён идома дошта сол бо мавриди истифода қарор гирифтани бинову синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ мушкилоти норасоии ҷои нишастро то ҳадди имкон бартараф менамояд. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи Қубодиён барои барномаи ахбор. идоракунии низоми дастгирии давлатии рушди соҳибкорӣ пешбурди сиёсати давлатии зидди инҳисорӣ дар бахшҳои гуногуни иқтисодиёти миллӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди фаъолияти самарабахши бозорҳо дар ҷумҳурӣ. хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон риояи қонунгузорӣ дар соҳаи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, ҳимояи манфиатҳои миллӣ бо назардошти рушди субъектҳои инҳисороти табиӣ ва назорати фаъолияти рекламавиро риоя менамояд. با مقصد اداره کنی نظام دستگیری دولتی رشد صاحبکاری، پیشبرد سیاست دولتی ضد انحصاری و غیر انحصاری کنانی در بخش‌های گوناگون اقتصادیات در فضای کشور صاحب استقلال و حقوق بنیاد، فراهم آوردن شرایط مساعد برای رشد ثمربخش بازارها در جمهوری، نظارت رعایت قانونگذاری در ساحه حمایت حقوق استعمال کنندگان، حمایت منفعت‌های ملی با رشد سوبیکت‌های انحصارات طبیعی و نظارت فعالیت رکلاموی در برابر دیگر نهادهای دولتی خدمات ضد انحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نیز موظف گردیده است. در برابر این در یک مدت کوتاه مجموعه قانونگذاری ضد انحصاری، قانون جمهوری تاجیکستان درباره حمایت رقابت، قانون جمهوری تاجیکستان درباره انحصارات طبیعی، قانون جمهوری تاجیکستان درباره حمایت حقوق استعمال کنندگان و قانون جمهوری تاجیکستان درباره رکلام تهیه و قبول کرده شدند که در جمهوری سمت‌های افضلیت‌داری مناسبت‌های اقتصادی و اجتماعی را به تنظیم می‌دارند. اون سندهای معیاری حقوقی و قانون‌های جمهوری تاجیکستان که به واسطه با حفظ حقوق استعمال کنندگان، با تنظیم فعالیت مونوپولی‌های طبیعی، با محدود کنی فعالیت انحصاری در بازارهای مال، دستگیری صاحبکاری، نظارت فعالیت رکلاموی روانه کرده شده است. به واسطه تطبیق آن را این مقامات دولتی در عمل جاری کرده ایستاده است. مقامات ضد انحصاری در ساحه اقتصادی کشور از نهاد نوی همقدم صاحب استقلالی کشور به حساب رفته در راه تشکلیابی بین ساختارهای اقتصادی، تاثیررسانی به بازار مال، رشد مناسبت‌های بازرگانی، تأمین رقابت سالم و حمایت حقوق‌های استعمالگران قدم‌های استوار گذاشته در رشد سیاست اقتصادی و اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان سهم نظررس گذارد. اکنون توجه نمایید به خبرهای خارجی کشور. ضمن عملیات ضد تروریستی قواهای حربی هوایی جمهوری اسلامی افغانستان در ولایت نیمروز 18 ساکن آسایشته به هلاکت رسید. بر اثر یارش در جزیره یاوه اندونزیا 12 نفر هلاک گردیده، 18 کسی دیگر زخمی شد. شرح پوره خبرها.
идомаи ахбор. Дар мусобиқаи устодони дзюдо ки 11 январ дар Қатар шурӯъ шуд, Тоҷикистонро 3 варзишгар намояндагӣ хоҳад кард. дар ин мусобиқа 399 варзишгар аз 69 кишвари 5 қитъаи ҷаҳон иштирок мекунад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. варзишгарони кишвар дар мусобиқаҳои байналмилалӣ пайваста иштирок намуда, нуфузу эътибори сарзамини соҳибистиқлолро баланд бардошта, Тоҷикистони озодро дар арсаи ҷаҳонӣ маъруф менамоянд. хусусан соли сипарӣ гардида барои варзишгарони мамлакат солибу барор ба ҳисоб меравад. имрӯз тамоми мардуми кишвар аз пирӯзию комёбиҳои варзишгарону паҳлавонон дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ аз ҷумла медалҳои олимпӣ ва дигар мукофоту дастовардҳои назарраси онҳо ифтихор доранд. дар мусобиқаи варзишӣ оид ба футболи хурд баҳри дарёфти ҷоми вазири маориф наздики 20 даста баҳри ба даст овардани ҷойҳои намоён қувваозмоӣ менамоянд. гуфта шуд ки чорабинии мазкур бо ташаббуси иттифоқи касабаи кормандони соҳаи маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар сол дар ҷумҳурӣ байни омӯзгорони муассисаҳо ва ташкилотҳои соҳаи маориф гузаронида мешавад. мусобиқаи мазкур дар қасри варзишии кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки чунин маҷмӯъаҳои варзишӣ баҳри баргузории футболи хурд ва дигар намуди варзиш хеле мувофиқ буда, дар ин ҷо мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию минтақавӣ гузаронида мешавад. муҳаммад муминзода, баҳодури Истам, Фаррухи Хайрулло, Ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи тилотии ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.